дӯстони азиз, як мағозаи нав кушода шуд, хизматрасони сервиси компютерҳо ва насб кардани камераҳои назоратӣ. Камераҳои назоратӣ барқӣ ва солнечна ҳаст бо бренди Hikvision ва бо бренди Dahua ай 2 мегапиксел саршад то 8 мегапиксел ҳаст. тамом минтақаи вилояти Хатлон, Тоҷикистон, дӯстони азиз, доставка установкаш ҳаст. боз дар ин мағоза қисмҳои эҳтиётии компютерҳо ҳаст ва дар ин ҷо принтерҳо, картеж, колонка, чизе қисмҳои эҳтиётӣ бошад, ҳамаш дар ин ҷо ҳаст. суроғаи мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод дар маркази ноҳия қарор дорад. чораҳа ситафор аз Настарони раҳ, бозори Баҳор, дӯстони азиз, даромадгоҳи парк. иси бошад тарафи мактаби як меравад, даромадгоҳи парк. даромадгоҳи боғ ҳам хел омада, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо мағозамон қарор дорад. хизматрасони компютерҳо ва насб кардани камераҳо, дӯстони азиз, ҳам ки мебиёед бемалол чизе хизматрасонӣ бошад, омадан мегиред ва иси бошад боғ аст, дӯстони азиз. компютерҳои шумо муаммо дошта бошад ё ки камераҳои назоратӣ дар кор бошад, марҳамат ба мағозаи мо ташриф биёред. дар хизмати шумо ҳастем. касоне ки ба ҳамин гуна хизматрасонӣ дар кор бошад, ҳамин видеоро максимали соҳибошона равон кунед. агар аз номи канали Калхозобод суҳбат кардед, барои шумо тавқиъ дода мешавад. боз як чизро фаромӯш накунед, ин корхона аз рӯзи душанбе то рӯзи шанбе кор мекунад. аз соати 8 саҳар то 5 бегона кор мекунад.